نوبسته از آنه که ما در چگونه کسب و کار فعالیت نمیکنیم و در کار خود کسبی اگر با کوشش و تلاش شویم، ولی به هر حال باید بگوییم که آهنگ و ترانه، سرود و موسیقی نوبسته از کسب و کار ما به زندگی ما پیوست است. ما همیشه آهنگ و ترانه گوش میکنیم، آهنگ های دلنشینه که بعضن حالت ها در زیر خود متن رو برایمان میگویند، برایمان آرامش میبخشند، از مشکلات های روزگار فارغمان میسازند و این آهنگ ها رو، همین گونه آهنگ های دلنشین رو نفران اجرا کرده میتوانند که در وجود خود، در باطن خود یک استعداد فوق العاده دارند. همین گونه یک استعداد بسیار هم خوب، یک نفر، یک جوانی بسیار هم پر انرژی و پر استعداد در برنامه خاطره ها مهمانمان است. بختیار اکسکالوف، یکی از مطربان بهترین اسباب گیتار. سلام بختیار. سلام. خوش آمدید. تشکر زیاد. اینجا اطراف استعداد فوق العاده حرف زدیم، اطراف آنه که آهنگ و ترانه همیشه به زندگی ما پیوست است و از آهنگ های تو که همیشه
барои шунаванда як рӯҳияи хуб мебахшад, як ҳаловати хосаро ҳадя мекунад. Ва ин оҳанг эҷодиёти худат буд? ин оҳанг сараввал ки наохтам ҳамаш аз худам буд. дар мобайн як мусиқии эронӣ аст, Шодмеҳр Ақилӣ мегам. Амура ба як тарзи импровизатсияи ҳозира ки аз худам боз аз ура якҷо мекунам менавозам. дар корҳои Бахтиёр мо ҳамеша мебинем ҳамин гуна омезиш доданро ба истилоҳ импровизатсияро. мо шуморо ҳамроҳи ҳунармандони хориҷ аз кишвар, ҳамроҳи гурӯҳҳои касбии мусиқӣ бисёр хуб мебинем, бисёр зиёд мебинем. Ва биёед атрофи ҳамин ҳарф бизанем ки шумо асбоби гитараро дар дараҷаи хело касбӣ иҷро мекунед. Ва ин истеъдод дар вуҷуди шумо аз куҷост? Масалан, ҳамин ишқ, ҳамин шавқ, ҳамин ҳавас карданҳо аз куҷо пайдо шуд аз аввал? Оилаи мо санъаткор аст. бародари ман, устоди ман дар соҳаи гитара бародарам мебошад, Хуршед Аксакалов. Ман аввалин бор асбобе ки менавохтам рост дигар падарам ба ман аввал ёд дод ки думраро чӣ хел менавозам. Баъд аз думра бародарам ба ман гитара фаҳмон. ҳамин хел тӯли як 8 сол мешавад, 9 сол мешавад ки дар ҳамин касб тамоми ҳамин асбобое ки торӣ аст менавозам ҳамаш. Шогирдони зиёд доред? Бале. Масалан, шогирдонатон ҳама ҷавон ҳастанд, вале калонсолам ҳастанд. Бале, бале. Аз ҳар тараф ҳастанд. Масалан, курсҳои гитараи ман дар интернети рости гап зиёд дарс наметам. Хай баъзеҳош ҳастанд махфӣ ҳастанд. Онҳо мехоҳанд ки онлайн ёд гиранд. Айни ҳол оли тарзи омӯзиши гитараро паҳн накардам. Зиёд мухлисон мегӯянд дар интернет ба воситаи Инстаграм ки дарсҳои гитара мақсад ба мо ёд битаҳед. ҳозир камтар вақтҳом бисёр аст. Рости ман медонем ки ба фикрам ғайр аз гитарнавозӣ боз танзимгарам ҳастам. мусиқиёи масалан аранжировка мекунам. Масалан тамоми ҳамин Тоҷикистонда чӣ нафарои овозхонҳо аст, берун аз кишвар аст. вақт намеёбам барои дарс додан. баъзеашро ёд метавонам. Вале барои эҷод, барои тавлиди як таронаи бисёр ҳам хуб вақт меёбед ҳамеша. Чун пеш аз шурӯи барнома гуфтед ки масалан ҳангоми шаб низ гӯш мекунед оҳангҳоро зиёд ва иловаҳо ворид мекунед ва ҳамин гуна оҳангҳои хуб тавлид мешаванд. Зиёд оҳанг гӯш мекунед? Зиёд оҳанг гӯш мекунам. Рости ҳамин соли 2025 барои ман як соли аст ки ман бояд ҳамин сол фақат чизҳои худро баронам. Зиёд соли 2024 фақат кӯмаки ман, дастгирии ман фақат ба халқи худ буд. Масалан пешравии хидмат зиёд надоштам. Масалан зиёд чизҳо доштам ки бояд ман пешкаши мардум мегардондам, дар оинаи нилгӯ медидам, бояд клипҳои хидмат ҳамаш альбом хоб буд. ин сол кӯшиш кардам ки зиёд ҳамин корҳои хидмат пеш барам. гуфтем ки шуморо ҳамроҳи ҳунармандони хориҷ ҳам мебинем, масалан бо ҳамроҳи гурӯҳи навозандагони Фарҳоди Дарё ки як оҳанги он кас аз шумост, эҷоди шумост. эҷоди устод Фарҳод Дарё аз худшон аст. аз ман фақат гиторнавозиш аст. ҳамон чӣ хеле гуфтем импровизатсияи хидмат дар мусиқӣ дохил кардам. аввалин бор рости ба Тошканд рафта будем бо дӯстам Мусидинҷон. мо 2 нафар будем аз Тоҷикистон. онҳо дигар ҳамаш кулш аз хориҷ кишвар будан омадан. бисёр овозхонҳои машҳури мақсад афғонҳо будан, тоҷикҳо будан, ӯзбекҳо будан. мо дар онҷо рафтем. яке Фарҳодариё мана дидам хе дар саҳна навохтам. саундчек меган. Саундчеки машқ аст, репетитсия пеш аз саҳна баромадан. мара ҳамонҷа дида буд, гуфт ки мумкин ин бачака як бор ман хатичи бишинем банавозам як байда. ӯ намедонист худаш ки ман мусиқии ӯра аз Тоҷикистон менавохтам, дар воситаи онлайн равон мекардам. ӯ намедонист ки ман ҳамон нафарам. баъд уҷа устод Қайс Улфат меган. он нафар мана пешниҳод карда буд ки ҳамин бисёр гиторнавози хуб айда Душанбе, Тоҷикистонда. баъд файру кард ки хеле гуфт ки байда бояд банавозем. бегоҳ ки ёдбуди Аҳмадзоир буд. устод Аҳмадзоир ма бояд чӣ мекунем? ҳар як нафар бояд мусиқии Аҳмадзоира ковер мехонд, аз ёдоварӣ мекардам, мехонданд. ба ман тайёр набудам мусиқии устод Фарҳодариё як ҳамин хел хонд. ҳамин хел чӣ хеле ки сараввал гуфтам ки импровизатсия чӣ хел аст ки як мусиқиро ман масалан нами шумо чӣ мусиқӣ бошад озир метавонед дар ин барнома монем. ман як бор гӯш кардам менавозам шаҳр. ман ҳам як бор ҳамин хел мусиқии устод Фарҳодариёро гӯш кардам. ҳамин хел дар пеш навохтам ки ҳамин хел ҳайрон шид. гуфт чӣ хел як бор як мусиқиро қабилӣ? хай гуфтам хеле гуфтам устод шумо худтон намедонед ман чанд мусиқии шумо навохтагиам. ҳайрон шид, бовар накард. гуфт чӣ хел ина? гуфтам ина як бор бинем. гуфтам
اینا وایس های شما، اینا سابشنه های شما، می نوشته شما در تلگرام نشون دادم که هم خدید آخرین بار یک موسیقی پیشینه نو کرده بودیم، گردش چشم سیاه تو خوشم میاد. ایرام نواخته بودم. ایرا تو کردی گفتم هم خیلی همسو شیم خیلی باید موسیقی عیبا دیدم تاریک ما یوسمان به طور می نواختم که در اینترنت پخش شده همه جا برآمد. دیگه اینجا اومدم نشانبه همه خیلی همه جا معقول شد برآمد دیگه هم خیلی با همکاری خوبتر شد. کارا با خوب شد. حالا که فرصتی شوندن یک آهنگ دیگر رو داریم، همین آهنگ رو اجرا میکنیم. بله. مرحمت. ما همیشه شونده ایم همین بوده که مثلا صنعتکاران رو، نوازندگان یا سرایندگان رو میگویند که اگر خودمون از اجرای خودمون حلاوت نبریم نمیتوانیم همین حلاوت رو به مردم هدیه کنیم. بله. شما از اجرای خود حلاوت میبردید. بله. بسیار حس کرده می شود که همون وقتی اجرا یک حسی خوب، یک تمام توجهتون به اسبابتون است. ما یک چیز میگم سر اول که اول موسیقی من نگاه نمیکنم که مثلا با مخلصان با مردم مخلوق شوند، اول میخوام با خودم مخلوق شوم. چند باری که مینوازم میخیزم از خواب میگم اینجا کمتر خطا کردم، با سر مینوازم، چند بار گوش میکنم که خودم که معقول شد میگم
фикр мекунем ки дигар нафар одам махул мешавад. ин дуруст аст. Воқеан вақте ки як эҷод ба дили худи эҷодкор менишинад, ба шунавандаву бинанда низ мақбул меафтад. Ва бисёре аз оҳангҳо ҳастанд бахтиёр ки мо масалан зиёд мешунавем, зиёд дар бораашон масалан дар наворҳоямон истифода мебарем, аммо намедонем ки ин оҳанг тавлидоташ аз куҷо аст, чӣ гуна пайдо шудааст ва шумо ҳамин гуна оҳангҳои бисёр маъруфро коркард мекунед. дар мавриди оҳанге ки баъд аз ин қарор аст иҷро шавад бигӯед, ки як оҳангест ки шумо гуфтед шабонгоҳ хеста иҷро кардед, омезиш додед. зиёд гитаристои пеш тамошо мекунам. ҳозир замонора не. ҳозир замоно аз ҳамон пешниҳо мегиранд ки мусиқии онҳоро мегиранд ба таври ҳозир замон мекунанд ки ба мардум бисёр маъқул мешавад. Як гитариста дидам носталгия. номи як мусиқа дидам ки носталгия буд бисёр дар дили мо омад, писанд омад. хоб будам бихи аввал хоб рафтам соат 11 буд, хоб рафтам яке соати 2 дар сар ман мусиқи омад. гуфтам бия бо пеш да студия мехезам, ами хоб пеш на компютер ҳама чиз аст. хестам ами мусиқира бо наи шоид бародарам аст, ҳаминҷа бародарам дарои кард дид ки ҳаминҷа ман кор кардам. то 5 саҳар мусиқира тайёр кардам, барои гуфтам ки дар хотираҳо якм номеро менавозам дар инҷа. вале ҳеҷ кар намедонам мусиқира. мусиқии носталгия аз Франтис Гио аст. ҳамонро гирифтам ба тарзи ҳозира навохтам. як аранжи хуб кардам ча. акози пешкаши ҳамаи мухлисон мегардонам.
ҳар як иҷро аз якдигараш хубтар мебарояд. бовар кунед воқан як ҳаловати хоса, роҳати хоса аз ин оҳангҳо мегирем. Чӣ гунае ки гуфтем, масалан ин оҳангро шумо аввалин маротиба баъд аз он ки кор кардед дар барномаи хотираҳо иҷро кардед, вале қаблан мо инро ба ҳамон шакли будаш ҳамин оҳангро шунидаем. яъне оҳангҳои хотирмон ҳастанд, оҳангҳои бисёр маъруф ҳастанд. ва боз як оҳанги дигарро низ шумо иҷро мекунед ки барои ҳамаамон, масалан ошно аст, ҳамамон он оҳангро медонем, вале намедонем ки моли кист. ҳамон оҳанге ки дар зангҳои телефонӣ ҳаст. бисёр нафарро мегӯянд ки мухлисову дигар нафарро ки гӯш мекунанд, хай тамоми ҷумҳуриро гӯш мекунанд аз кишвар берунам, мегӯянд ки мусиқии мегафон абанамоз бахтиёрҷон мара фақат дар саҳифаи интернете менависанд. мегӯм охи мусиқии мегафон чия масалан? мегӯям мусиқие ку мегафон мегӯянд. мегӯм охи ин мусиқӣ ном надорад, масалан и бисёр нафарро ҳамихи одат кардагиянд. рости бисёр нафаре мо мусиқиҳои пешинара, масалан пешинаҳое ки гитаристҳои пеш ҳастанд, ҳозир аммо мусиқиҳоро ба таври стайли ҳозиразамон навохтагиянд, масалан бо садои бо асбобҳои нави ҳозиразамон. он вақт асбобҳои гитор, дигар асбобҳо он қадар сифаташ хуб набуд. бо ҳамха садое ки буд ки менавохтанд, сифаташ хуб набуд. хулоса ки ҳамин мусиқии Тонино Балиардо аст, Gypsy Kings, мусиқии ира ки ман менавозам масалан. як порчаашро барои ёдовар. бале. ки мардум будонанд ки чӣ мусиқие, ҳозир инҷа мефаҳманд оина нилуда ки ин мусиқии мегафон нест. мусиқии Тонино Балиардо, Gypsy Kings мебошад. як порчааша. номаш Амор Миё аст. Амор Миё ба забони тоҷикӣ хай ба забони русӣ медонам любов моя мешавад. Тоҷикиам ишқи ман. хулоса ки ин мусиқиро ман рӯи саҳна оварда будам 2016. зиёд нафаро дар бисёр писанд омада буд аз 2016. фикр мекардам ин мусиқи авторски аз май архидмай. ман хай натонистам дар он вақт кам барнома мерафтам, интернетиам кам буд, масалан инстаграм хеле чизо шабакаҳои иҷтимоӣ кам популяр набуд инстаграм. хулоса ки оста остам хай гуфтем ки мусиқи ки аст, ҳамихе баъд аз ки ман навохтам зиёд нафаро ира баъд менавохтанд, писандшон омад, дигар дидем ки ин мусиқи ба ҳама махлуқ. ин мусиқиам хай дар кадом компания мондагӣ аст. бале, вале дар хотири ҳамамон ин оҳанг ҳаст. ин оҳангро ҳангоми интизор шудан ба занги ҳамон компанияҳо, яъне ширкатҳои мобилӣ мо гӯш мекунем, зиёд шунидем. ва ҳоло фурсат дорем боз ҳамин оҳангро бишнавем. марҳамат.
дар суҳбати қаблӣ гуфтед ки мехоҳед соли 2025 корҳои эҷодии зиёдтар дошта бошед. бале. дар бораи нақшаҳо чӣ нақшаҳо доред бароямон бигӯед ки боз мехоҳед ки чӣ гуна оҳангҳои зеборо ба шунавандагон пешниҳод созед? ҳамкорӣ аз ин барномаи хотираҳо фикр мекунем ки сар шид аллакай кулли чизо мо ҳаминҷа навохтам ҳамин хе дигар сар кардисам ҳамин гуна бо энержӣ идома хоҳед дод. бисёр хуб. ва боз мо дар иҷроҳои шумо як оҳанги ҳиндуиро низ шунидаем. маълумоти дар бораи ин оҳанг шумо бештар медонед? сараввал як чиза хостум барои ҳамаи тамошобинони телевизиони телесафина барасонам. ташаккури зиёд ки маро даъват кардин. Ман ҳастам санъаткоро иҷа ҳастам. бисёр ин нафарое ки мебинем ин кас дар барабан бародари ман аст. бародари фарзанди падарат аст. Фарзанди падар бародари худам аст. ин кас Навҷавонҷон додари ман аст. ин кас Шейхиддинҷон додари азиз. Инҳо ҳам санъаткори хубанд. Екузҷон фикр мекунем ки Навҷона хай зиёд нафарҳо ҳам мешиносанд. бисёр дар чорабиниҳо иштирок мекунад. Шейхиддинҷон ҳам бисёр як овози хуб дорад. Чӣ гуна ки шуморо ҳангоми масалан барномаи хотираҳо мешуд шумо иҷро мекардед, ҳамин гуна ин ҷавононро низ мешиносем. ҳамагӣ нафароне ки дар роҳи санъат ҳастанд як кори хубе мекунанд ки масалан бо ҳамон кори худ бо ҳамон иҷрои худ дар ёди тамошобин мемонанд, ҳам чеҳраҳошон ҳам иҷрояшон. ва дар мавриди оҳанг ҳарф бизанем. Чӣ гуна аст? шумо чӣ гуна илова кардед? аз кадом суруд аст ин оҳанг? ин оҳанга рости дар саҳифаи интернетӣ як духтарак буд равон карда буда ин оҳанга ки ҳамира мешава ба тарзи гитара бинавозен шав. ба ёд овардам ки чанд сол пеши филма тамошо карда будам, дида будам. баъд сухани ҳамон духтара кард, рад накардем, як мухлис буд. навохтем дар интернет партофтем ки хай зиёд нафарҳо дар маҳқуф шуданд. боз ина наиҷа менавозем шав. Агар ҳангоми шунидани ин оҳанг дар ёди шумо низ ҳамон филм омада бошад, мутмаинан ки дар ёди шунавандагон ва бинандагони барномаи хотираҳо низ ин филм ҳаст. пас биёед иҷро бикунем, бо ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. хуш омадед ба барномамо. шумо ва кулли гурӯҳи мутрибон ҳамагӣ ба барномамо хуш омадед. ва дӯстон бори дигар ёдовар мешавем ки ҳамсӯҳбати мо буд ҳунарманди ҷавон, мутриби бисёр ҳам чирадаст Бахтиёр Аксакалов, ҳамроҳи як гурӯҳи мусиқӣ ки ҳамагӣ ҷавонон буданд. ва ин барнома иҷро доштем оҳангҳои бисёр ҳам хуб, оҳангҳое ки дар хотири ҳамаи мо ҳаст, оҳангҳое ки бисёр шуниданӣ буданд. азизони дил, фарҷоми барнома аст. бошад ки хотиратон ҳамеша шод бошад, зеҳни озод ва ҳаёти пур аз шодиву хурсандӣ дошта бошед. хайр.